барномаро идома медиҳем. дар суди шаҳри Хуҷанд мурофиаи судӣ вобаста ба ҷинояти қаллобӣ ҷараён гирифт. Судшаванда Шариф Усмонов, сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, қаблан 4 маротиба суд шуда, боз дар ҳолати рецидив ба мардумфиребӣ машғул шудааст. Суд нисбати ӯ кадом намуди ҷазоро лоиқ донист? Дар гузориши навбатӣ маълумот гиред. дар маҷлиси ошкорои судӣ ки дар суди шаҳри Хуҷанд баргузор гашт, мардумфиребии Шаҳрванд Усмонов Шариф Осимович соли таваллудаш 1985 истиқоматкунандаи ҷамоати ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро муҳокима намуданд, ки аллакай собиқаи секаратаи доғи судӣ маҳз барои қаллобӣ дорад. Солҳои 2011, 2012 ва 2015 барои мардумфиребӣ суд шуда, ҷазои ғайриҳабсӣ дар намуди ҷарима ва ҳабсӣ нисбаташ таъин шуда, дар асоси татбиқи қонуни афв аз адои ҷазо озод гардидааст. Аммо одати бад боз ӯро домангир ва ба курсии айбдорӣ шинонид. Ин навбат 4 нафар ҷаврида барои рӯёнидани молу мулки аз ҷониби ӯ тасарруф шуда ба мақомоти милитсия муроҷиат карданд ва нисбаташ дар асоси талаботи моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. тавре дар мурофиа зикр ёфт, судшаванда Шариф Усмонов дар ҳолати рецидиви махсусан хавфнок такроран бо мақсади тасарруфи молу мулки ғайр бо рӯи фиреб ва суистифодаи боварӣ аз як сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 515 сомонӣ гирифта ваъдахилофӣ карда барнагардонидааст. дар ҳолати дигар аз сокини шаҳри Панҷакен, ки мехост баҳси манзили истиқоматиашро ҳал кунад, худро ҳимоятгар муаррифӣ намуда, ба бовариаш даромада 8000 сомонӣ ба даст меорад. услуби қаллобии навбатӣ, ки моҳи марти соли равон ба вуқӯъ пайваст, ғайриоддӣ буда ба доми судшаванда ду бевазан афтодааст. Шариф Усмонов бо баҳонаи барпо кардани оила ба онҳо, яъне ба никоҳи худ даровардан ва харидории молу маҳсулот барои тӯй, аз як арӯзшаванда 3500 сомонӣ пули нақд, аз дуюмӣ дар баробари маблағ ороишоти гуногуни тиллоиро ба маблағи умумии 9290 сомонӣ ба даст оварда ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурдааст. дар мурофиаи судӣ далелҳо нисбати судшаванда баррасӣ гардида, ҳимоятгари судшаванда ва ҳам айбдоркунандаи давлатӣ фикру дархости худро ба судя манзур доштанд. дар асоси далелҳои зимни тафтиши пешакӣ ошкор гардида, ки гуноҳи судшавандаро исбот мекард, суд Шариф Усмоновро дар содир намудани ҷинояти қаллобӣ гунаҳгор донист. Суд ҳукм кард. Усмонов Шарифҷон Осимович бо моддаи 247 қисми 4 банди Ай Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда, барои ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 12 сол бидуни ишғоли вазифаҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолияти муайян бо адои ҷазо дар кануни ислоҳии доираи низоми сахт таъин карда шавад. агар судшаванда дар муҳлати 10 шабонарӯз аз болои ҳукми суд шикояти кассатсионӣ наорад, санади судӣ эълон гардида қувваи қонунӣ пайдо мекунад.